ба кор омода сохтани Visual Basic. Дар Microsoft Windows менюи пускро интихоб кунед. Пункти программаро интихоб карда, папкаи Microsoft Visual Basic-ро нишон диҳед. аломатҳои вобаста ба папка пайдо мегарданд. барномаи Visual Basic-ро интихоб кунед. оинаи гуфтугӯии нови проект, яъне New Project пайдо мегардад. дар он намуди нақшаи барнома, ки ба намуди стандартӣ нишон дода шудааст, аён мегардад. барои интихоб намудани намуди лоиҳаи стандартӣ, тугмаи Open открытро бояд интихоб кард. ин гузориши стандартии 32-битаи Visual Basic мебошад. лоиҳаи нав дар муҳити Visual Basic бо якҷоягӣ чанде оинаҳо ва асбобҳо кушода мешаванд. асбобҳое ки дар муҳити Visual Basic вуҷуд доранд ба шумо барои даст расонидан ба Basic барнома ёрӣ медиҳад. сатри меню роҳ барои идоракунии фармонҳо дар муҳити барномасозӣ таъмин мекунад. меню ва фармонҳо ба таври созиши стандартии муносиб кор мекунанд. барои интихоби меню клавиатура ё муш кор фармуда мешавад. дар зери сатри меню панели асбобҳо ҳамчун тугмаҳо оварда шудаанд, ки ярликҳои фармонҳо аст, ки бо воситаи онҳо кор дар муҳити Visual Basic қулай мебошад. барои он ки луқма барои функсияи тугмаи аниқ пайдо кунед, ба ин кнопка нишондоди мушро гузоред ва якчанд муддат мушро наҷунбонед. инчунин дар муҳити Visual Basic оинаи асбобҳо мавҷуд аст. Toolbox, оинаи лоиҳаи мавҷудбуда Project Contain, оинаи форма Form, оинаи лоиҳа Project, оинаи хосиятҳо Properties ва оинаи амсили макети форма Form Layout.